سلام دوستان، خوش آمدید به کانال من. امروزی ویدیومو двойкаҳо духтаро двойкаҳои детский взрослые размерҳои калон то 60 ҳамин видеомо ёфта метавонед духтаро. мо дар шаҳри Новосибирск, улица Хлопский 3Б духтаро. Инҷа дукони мо, ин территорияда мо одежда болои ин дукони мо бинависед ки дар выхода мо режими кориҳо мо духтаро аз соати 10 то соати 8 бегаҳа кор мекунем. Анамин территория Хлопский рынок 2 пара магазин остановка 19 остановка 19 яъне магазин остановка 19. Инҷа главный круг Хлопский рынок духтаро. мо хел итальянский пеко получат крем двойка бехат хушрутои марка бам хушру куча поши бам келинчаков бам бехат материали нағз духтаро. 10 намуд расветкаша получат крем размерош 44 то 50 2000 рублей. иҳои ман аввал қиматтар получат карда будам, дуюми саф бисёр гирифтам ки нархҳои арзон будод. манам шумо арзон мондам духтаро. 2000 рублей мондам. ман 2500 рублей ин итальянский пекои фурохта гирифтам. омадомди иди қурбон ба ман нархҳои беҳад арзон мондам. 500 рублей 300 рублей 350 400 500 рублей ҳар як нархи куртои ман арзонтар мондам барои шумо. итальянский мана нигоҳ кунед, ипет мегӯяд материалаш беҳад хушро духташам фасони хушро 10 намуд расветка, 5 намуд расветкаш мана ин 10 яъне 5 та дигар расветкаш. моделаш хушро қадош ба муносиби наз, қадош дароз хушро духтаги каротки не қадои баланд бам азону анчо поём истад. духташам хе фасоне ки хушро материалаш нағз сохту намудаш нағз ваҳоша почаҳоша яъне изоруша калони хушро духтаги мана таги материали нигоҳ кунед. материалҳои силикаки нағз духтаро мегиноша мустаҳкам. расветка гирӯи экран бинед наличи аст духтаро. келинчакчи муштагиҳо бам беҳад нағз масалан ҳамин размеро ки пӯпошанд чем дӯзондана беҳад нархи вигодна духтаро. як чевари ки масалан ози шаҳри мода духтост ки дига шаҳрҳои намедонам обичный штапело 1000-1200 камтар украшение хе фасонтар кунад 1500 то 2500 гуфтам духтаро. украшениҳои хе фасонтар кунад 2500 1800 1500 мана камаш гиштакча шай духтаро. изорчош хушро духтаги мана изорошан нишонуси изори размери 50. анами расветка ки экна бинед наличи ҳаст духтаро. ана иҳош материалҳои вискозум гот майчини медавид ки материалако беҳад материали нам хушро духташам хушро размерош 44 то 50 яъне ки размерош 48 то 54 ю маламерка барои ҳамин размерои 50 пошо 54 мегирифтам духтаро. сразу ман видеондо гӯям барои ҳамин размероша ҳамеша ман хе вайкра мондам ки штоби размерош ҳами қайни ки размеро то 54 навистагиу не ки 54 ба тори намегирад 50 ба тори мегирад. материали об шуш тушта мепуштаги материалако духтаро. нархаш 2000 рублей. қадашам нағз масалан изорчошам хушрои духтаги муносибака ки занакои мо ба қадо ҳамаш 100% духтаро. қадо 65 70 ба азону поён ба ҳузур размерои масалан қадои 155 ба тамоман куртичои дарози хушрӯ мешад. инҳо мана почаҳош материалаш медавидаги инҳоя расветкаш 5 та диди нархош беҳтарин нарх монд ки имрӯз ман барои шумо барои иди қурбон духтаро барои худотон барои духтаротон масалан барои келиндотон барои хоҳаротон бемалол ҳаминҷа ҳамин видеомо двойка ёфта метавонед то размери 60. то охири видео нигоҳ кунед ҳамин видеомо меёвед размерои калон калон. анаиҳо штапел карда духтаги ин ҳамин модда беҳад ҳама ба маҳқул шуд ҳам ба мехе қолби хушро мистад. мана мо штапелаша вай карем штапелои мо штапелакои духтаро хе ранги доккабои не духтаро ҳамаш штапелои тагдори доингои хушро ба дӯзондагӣ барое ки чихагом имҷабам клиентам мебиён мебинана пеш материалҳои хед тонука ки хел вайне доккабоине ки безеби хелон ҳамаш сахтака ки хушро 1700 рублей курта почаи хушро духтаро. бовар кунед як нархи курта дӯзонӣ мехе фасончика зу куртои мо духтаги анамиҳои ман духтаро 2500 2400 фароҳам шумо ба имрӯз 2000 рублей барои иди қурбон
скидка карем одаме ки шаҳрҳои дур ҳаян алкай хардана бисёриҳо сар кардан барои ид барое ки доставкот шаҳрҳои дурба то 2 ҳафтаи ҳами рафтагӣ бошад барои ҳамин ман имрӯз видеои фақат двойка карам видеои куртои дароз мекунам сатрои отдел намекунам шарфҳои отдел намекунам румолҳои отдел намекунам ҳаракат кара духтаро метавонед ба ҳузур видеода дида чизотна вибор кунед ҳоло лекин сатрако получат накардем роҳба иншоаллоҳ мешавад новинко пеш мешавад барои шумо духташ посадкачи хушро келинчикои ҳомилабам нағз иҳо қадаш 1 метр неки почош кушоди клёш духтаги почоша ба ҳузур мепошед анами расветка кӯрекринам бинед наличи ҳаст духтаро гулчи 3D получат кардем духтаро 2200 рубл қати почаш хел танаша ёлочка кара духта изора кошак клёш духтаги ман нишон метиҳам ҳозир ҳам боша расветка кӯрекринам бинед наличи ҳаст духтаро ҳар як гул ва подсвети худаш мехоҳад гулчаи зинда часпондагӣ осинаш абайни стил хел фасонушам хел фасони хушро духтаро 3D боваркунед апешам бинед гули зинда бо иниҳо материалкои так доро ки хушро пешаш замокча расветкаш бо дусета дигар расветкаш буд фурохта шудем ин размера то 52 буд духтаро размераи 52 алакай адо шуд фақат 46 50 монд духтаро ҳами расветкаҳо 5 та расветкаш аст почош клёши ба ҳузур размери 46 почи бинед хеле свободна шимои клёши калон калони ҳозир поштаги янами размери ани 46 духтаро мана почоҳош васе инҳо курташ хай тозони бошадан наки шимош клёш хай таине ки инҳо кӯтан минамод ҳар якаш подсвети худаш пешаш гулакош кле карги не духтаро ҳамаш хай духтаги гирдобагир ана тигирчаҳо моҳай размераш 46 50 46 мондаги духтаро размерои калонаш то 54 буд тамом шуд духтаро 2200 рубли намуд расветкаш аст почоҳош клёш бо почоҳош полоси мин тигровию зелёни мондаги духтаро доставки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон кунем шуд тариқи почта авито доставка Яндекс Маркет здека через авито харид ози арзон духтаро мо проба кардем здеки бисёр мепурсанд здека ҳамто фурсонда қимату через авито харид арзон духтаро здека беҳад нағз будааст ман проба карда рои кардем нағз духтаро через авито здекам харид мешудааст анаи куртиҷои хебе вискоза получат кардем размераш 54 то 60 размер ба размер калон почошам калон калони хушро дохт ки саб букак рӯи хона ба кор ба мегирам бисёриҳо кӯча поши ба мегирам хвай хулас ки ба чихел вкусаш маъқул бошад мисол светакои анамхел апелсинови кирпични анамхел светои рӯшанак модда манам барои занако светакои рӯшанак овардам ки хуш рӯ шуда светакои рӯшан бошам духтаро 5 та расветкаша размераш 54 то 60 ана якта курти ҷонон духтаро бовар кунед аҷоибот курта дӯзондем почаҳошо бенед ҳушто мерад калони ба мане дӯзондем қадаш дароз қадаш ранги курти дарозбой мешад дарозбой не хай камтар вай орунҷи почтон болотар мистад қати почаш духтаро хай фасон нархи супер нарх мондам шуд ба 2000 рубли размераш 50 то 60 неки калони ба ҳузур духтаги духтаро пуштошо бенед чихел пешош мо ина ябор 4 свет дӯзондем мебинем гуфтам чихел мардум қабул мекунанд размерош чихел маъқул баъд бисёртар барои клиентҳо заказ мекунем 4 намудами расветкашай зори размери 50 духтаро почи размери 50 нигоҳ кунед чихел калони ба ҳузур бисёри проблема ҳамин поча мешуд нигоҳ кунед чихел почаҳои дӯзонем 50 то 60 ана куртичаҳо моя вискоза почаи сиёрии хонупошиба масалан корпошиба размераш 50 то 60 1500 рубли саб букак бовар кунед бо дубойни материалош саб букаки салқинак пошти мегардид доставки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон кунем тариқи почта авито Яндекс Маркет здек духтаро равон мекунем штапел 4 намуда штапел 4 намуди пешаш 4 кунҷача штапел 2 намудаш материалаш вискоза майчни размерош 46 то 52 духтаро материалош беҳад нағз хушрӯ духтагӣ хеле осинакош фасонки муҳр дорак
танашам васеъ, қадашам дарозе ба ман дохтагӣ. Хеле қадаи кӯтачи нами манекин қадаш ягу 70 нигоҳ кунед чӣ қадar дохтагӣ. Иҳо штапел духтаро, штапел сравно камтар оба медарод. Размеротон я размер ҳаракат кара калонтар гирифтон духтаро. Нархош 2000 рубли буд, 300 рубл скидкаги 1700 рубл барои шумо мондам духтаро. Нигоҳ кунед чӣ хушро дохтагӣ ба ман дохтагӣ. Як нархи куртаи анамхе фасон кара куртаи ҳозир шумо узор кара дозонид гар қариб 2000 бум дозан 1700 1500 ба духтаро. Обични куртаҳо 1000 1200 бо нигиндоро 1200, обичниҳо 1000 бо камтар фасоно ҳамиқаба мерад 1700 1800 1500 ба духтаро. 1700 бо куртаи тайёро мегириду мепошед. ҳоҷати чеварковини, ҳоҷати масалан чеварба бурдани куртаи тайёр мерад, мегирид мепошед духтаро. Расветка ки рӯи экранам бинед, наличи аст. Танима деланда нигоҳ кунед расветкаша. Ба ман дохтаги қадоша, остиноша, пешакош, фасони хушро. Бисёри 90% занҳои мусатр ба ҳузур куртачаи хушрӯя ба ман мепошанд духтаро. Дароз қадашам дароз, таношам васеъ. Расветка ки рӯи экранам бинед, наличи ҳаст. Отправки мо аз шаҳри Новосибирск равон мешавад ба тамоми шаҳри Россия. Инаш материалаш вискоза, инам ёлочка ки дохтаги занҳои ҳомилабан беҳад насва бодна пешош васеъ ки хушрӯ дохтаги ва ҳузур вақти ҳомилагиҳошона мегузаронанд. Ҳами куртаи васеъ бараша нигоҳ кунед чӣ қадar васеъ. Айн двойкачаҳои материалаш лакоста духтаро. Материали беҳад лакосташ обшу. Основной ҳамаи куртачаҳои барои кор, барои занакҳои калоне ки ҳастия, масалан корхонаҳо однотонин пурсад, як ранг цвет мепурсад, барои занакҳои калонтар бисёртар бо фурӯхта манаи полосатиёша, анаи тигривчоша ё шакако бисёртар гирифтан. Размераш 46 то 56, неки балшимерка. Тигровиш 42 то 50. Нами сеташ 42 то 50 2200 рубл. Анаи полосатиш 46 то 56 балшимерка. Сабукиш ба бовар кунед, яъне мо сабуки хушроки ба ҳузур мулои манг мепошед. Анаи цветош, сета цветаша сиёҳ, коричневый, каботаш. Почош васеъ хушро, почош пами клёш. Кабут коричневый, сиёҳ. Офтоб засос духтаро. Вақти офтобанда видео гирифтем, камтар видео ба рӯшани засос. Анами расветка ки рӯи экранам бинед, наличи ҳаст духтаро. Тигрови то 50, анас полосатиё то 56. Ана ин материалҳои лион. Анами двойкачаҳо мои духтаро, размераш стандарт 42 то 50 мерад. Якум, сеюм, шашумангишай. Цвети персиковише, анаихе фиолетовичашай, коричневишай духтаро. Кабуташам ҳай духтаро. Кабуташам ҳай. Ами цветашай. Кабуташай. Ва последнинги коричневий ҳай. Якум, дуюм, шашум. Дас фиолетовиш, намдас фиолетовий, чорни, молочниш тамом. Бо дига намудашай духтаро. Хай бо ки ба ҳамин моделка дакабаша нависид, ма бо дига суратоша мепартам. Рости видеои снимат карам, ҳамон як намуд дига амхе двойкачаҳои добавид накария. Бо ҳай як намуд дига амхе материал камтар духташ дигатар. Да қадаш нағз духтаро саб букак. Обшу як штуштум бошед, қадош нағз қади яго 70 бошед духтаро. Қадо яго 65 60 аз оно анча поина ки хушро местад инҳо. Размера 42 50. Тройка размера 52 то 58, неки балшимерка. Материали Сингапур, футболка, болошимхе костюмашай, брюкашай. Футболкаш оснош сахт дароз не духтаро. Мана материалаш. Та зоне мистад. Размерош ҳар як футболкаш ба цвети худаш пешаш.
расветка круг экранам бинин наличие ҳаст доставки мо аз шаҳри Новосибирск равон мешавад ба тамоми шаҳри Россия тариқи почта Авито, Яндекс Маркет, Здек духтаро доставка мекунем ба тамоми шаҳри Россия духтаро. Танима деланда китфош оверсайз осониш ҳам хеле бардошта мешавад, пафта ҳам мешавад духтаро. бо ҳанамин як намуд цвета момондагӣ 4250 2200 рубли лион материалаш ана ин двойкчаҳо духтаро ҳай шимаш килёш материалаш хебешни пешаш тугма почош килёши хуш шурӯ размерош аз 42 то 48 мл стандарт хе цветои ро экранам бинед наличи ҳаст сери шамай сиёҳу шамай молочни шамай хаки света шамай духтаро 2000 рубли двойкчаҳои размери 50 то 60 иҳо штапл духтаро вайтона як размери калонба вайкара китангирид як размер хебо хе чен кунед гуруда чен кунед мо бо ченкра мегум духтаро штапелоя ана ина сиёш коричневиш ҳаст ба фикрам сиёш тамом шуд духтаро сиёш ҳам тамом коричневиш ай духтаро фақат сиёш алгай фрохта тамом кунем то 60 буд неки калон клони хуш ро духтаги почошам ба ҳузур буд бо вакно да ҳаме магазин фрохта тамом кунам ана иҳо штапелчаи фасонаки хуш ро духтаги 4 све то зонуя мистад шимош килёши калон клони ҳоям духтаги ба ҳузур тантона пафта мистад чанда духтаро гирифта ми ёну белманда савдо мекардиҳо кор мекардиҳо гирифта поштанд монки сабука кор ба абҷир қадашам масалан ваҳошам почошам сабукаки ба ҳузур кору кафеянда кор мекардиҳо гирифтанд духтаро савдо мекардиҳо гирифтанд хемонки кор ба абҷир будаст бисёртар ҳами кору ба абҷиртар сабукишам масалан свободнагишам метавонед расветкаша вибор кунед отметка монед размертон нависед ҳарчи калонтар гирид зиён намкунад духтаро роки он китваш оверсайз хел таине китватон обрезон будагиш оверсайз худаш китваш обрезонад расветка куро экран бинед наличи ҳаст 50 то 60 духтаро расветкаҳо амиро экрана сиёш нест дига монги цвето ҳама цветош ҳаст наличи ва отправки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон мешавад тариқи почта Авито, Яндекс Маркет, Здек доставка мекунем духтаро анами двойки овардем биҳад харидораш бисёр шуд бисёр пурста материалаш резинивӣ 4 расветкаш аст бисёри размеро монги не духтаро зелёни анамин свет 48 50 52 ҳай зелёнинда размеро ба вай кунед духтаро аҳамияти 48 50 52 ҳай зелёни сиё 50 52 ҳай духтаро беҳад хушро одамзеб қадашам дарози ба маъне хе ҳиҷоббой мешавад ранги ҳиҷобча бисёриҳо мехе ҳиҷоббой гирифта поштан баъзе қади пастоба ҳам то дароз шуд полни дарозам шуд духтаро бардовишай размераш 48 то 54 бардови цветашай коричневиш якта размери 50 монд духтаро анай бо штапелчи гребонакош стойка пешош посадка пишташ посадкача духе расветкашай гулаш сиё гулаш зелёнича духтаро размерош то 58 васия духтаги почаш яъне сингапур штапел не сингапури васия хушро як духтаги духтаро анамин ду намуда қадаш дароз қадаш хушро дарозиш анако размерои подросткови духтаро духтарчаҳо ба размеро 42 то 48 подросткови духтарчаҳои 5 6 7 хон 8 хоноба мешавад размери 42 44 46 духтаро 1700 ҳамаҳои ман 2000 фурохтам барои ид шуда 1700 рубли барои шумо мондам духтаро пеш поинуш парпарак тагашам хуш шурӯ материалаш духташам хуш шурӯ духтаро размеро 42 44 46 размеро маламерка ами размеро маламерка буда нашпама размерои фақат ами майда барои подросткови духтарчаҳо баха гирифтан келинчикоям китан занакоки астин харобакоям гирифтану неки основной ин барои ами подросткови размер духтаро мондаги размерои майда 42 44 46 духтаро
нағз закаки қадош дарози хушрӯй ба маъни як духтарчаҳои 6-ум 7-ум 8-ум хонае ки куртача бисёртар мепурсанд модарошон ё падарошон мебиёнанд мехоҳем бигӯянд куртачаҳои дарози ба маъне бошад ҷо духтаро калон шуданд мехоҳем ки куртачаҳои дарозак бошад марҳамат анаҳош рӯи хонупошӣ ба 3 дечаҳо 42 44 46 48 духтаро почош кушоду хушрӯ риштак дора кунем хе васияка ки духтаги рӯи хона ба 1700 рубли духтаро хе аз рӯи хонупошӣ коча боши духтаро мана остинаш некис короткияк ана тани модел ба духтаро ана светкой ки тани моделанда ҳай инҳо ку занако поштаги қади баланд ба духтарчо қадошон паст бошан аз ону поёни дарози хушрӯ мешад бо ана ин лапша ҳай духтаро размеро 42 44 48 1600 рубл синамуд расветка нахе нағз закаки скромники одамзебак остинашки манжет духтаги манжет чикарас ременташай хоҳед ремент мекунед хоҳед намекунед остинош гирбишиневи дастатон наметовад духтаро барои ки хел фонарикро духтаги хел дасто банди дасто таранг нею инҳо остинаши фонарики хел васие какар духтаги он ҷотон наметовад духтаро духташам хушрӯ одамзеб духтарчаҳои ёшба бовар кунед ами духтарчаҳои ҳозиро стилакҳои нағзмена ами пошана мегиранд инҳо қади баланд боштаги духтаро қадои баланд боштаги хай духтаркои калониҳо духтаркои подросткови мо масалан қади имҳобой негу 60-65 несегу 50-45 ба ҳузур қадош дарози аз ону поё мешад духтаро ана мехай куртачаҳои рӯи хона 1200 рубли бабочкачашай размерош 48 50 неки 48 50 детский духтаро подросткови хай калон не расветкой ки рӯи экранам бенед наличи аз 4 нумуд расветкачаш аст остинош ба маъни поинош парпараки хушрӯ кира фасон кирки духтарчоба почош калони хушрӯ духтаги 1200 рубли як нархи духтани паплин шумо тайёрша мегиред духтарчаҳои масалан амин хай нигоҳ кунед де размероша 5-ум хон 5-ум 6-ум 7-ум хоноба ба ҳузур мешавад хай ку ин ман ҳамаш писарак будам бовар кунед духтарчаба қай размер ба вайка наметавонам ҳамин например ами 5-ум 4-ум 5-ум 6-ум хон 7-ум 8-ум хоноба уже намиҳо ба ҳузур мешавад размер ки духтаро 38 то 44 хадош инҳо ҳамаш дароз мистад инҳо қади кӯт як немиҷибам омда духтарчоба мепошонад қадош дарози ба ман як мешавад бовар кунед ҳозир бисёр духтардору хай россиян зиндагӣ мекунанд мегӯянд духтарчаҳо куртаҳои пошадаку духтарко баланд шуд қадош курта пошадаку гуфта бисёриҳо мехай куртам пурсидан барои ҳамин духтарчобам курта овардам одами материалаш доингтагаш духтаро 1500 рубли мидура намуд расветкаш аст размеро 48-50 подросткови духтаро ваяш дута аввал нишон дод ки материалаш хебе вискоза майчинеку на ҳамон размери эко вай маҷуба майдаша мондагӣ барои ами кӯта размери духтарчи дуюм хон бошад меем хел ана хе спортивка чомо ҳай 38-42 мондаги духтаро ду свет ценаи хе атласча ҳай 34-36-38 мондаги духтаро 1200 рубли почош хел однотоннича 34-36-38 духтаро 34-5 хон 5 сола 6 сола ба мешад духтаро 38 ами якум хон намхелоба мешад якум хон дуюм хон оба мешад ами расветкой ким бенед наличи 1200 рубли ана мин буд имрӯзе видеои мо духтаро боқӣ саломат бошед то видеоҳои оянда.